ассалому алейкум ва рахматуллахи ва баракатуҳу. дӯстони азиз, яке савол ба мо омадааст ки агар одамро курпаша ё кайк ё шулук газад, таҳорат шикаста мегардад ё на? имом Шурумбулали дар китоби Марақил Фалаҳ ва дар китобҳои Ҳашр Таҳтавӣ бисёр омадагӣ аст ки мисол таҳорат ду намуд дорад. ин барои возеҳ кардан, барои фаҳмидан. таҳорати ҳаст ботин, дарунӣ, таҳорати ҳаст зоҳиран. таҳорати дарунӣ ин қалб аст, тозагии дил, тозагии фикр бар мо муҳим аст. ва таҳорати зоҳирӣ гуфтан таҳорате ки мо нав ин саволро хондем, ин таҳорат дар назар дорад. мо бояд ҳам таҳорати дилро покиза кунем бо зикри Худо ва кӯшиш кунем таҳорати зоҳиран дар мо фақат бошад. ин савол, посух ба ин савол ин аст ки имом Алауддин Али Хасқафӣ дар китоби Аддуррул Мухтар мегӯяд ки агар шулук ё курпаша одамро газад ва хун макида гирад, варам кунад, он вақт таҳорат шикаста мешавад. ё газида, агар мо шулук айтан канда партоем, аз ҷои газидагӣ хун ҷорӣ шавад, таҳорат шикаста мешавад. ва агар ин шулук ё курпаша ё кайк майда бошад ва хун бисёр намакида бошад, ва вақте ки мо онро меканем, ай дастмон мепартоем ё мекушем, хун ҷорӣ намешавад, он вақт таҳорат шикаста намешавад. Валҳамдулиллаҳи роббил аламин.